салом алейкум бародарони азиз. Ина чӣ хеле ки мебинем мо дар бозори марказии шаҳри ғарм ҳастем. Дар ҳамин ҷо як модар бо 4 фарзандаш ки яке аз фарзандаш даст надора ва дигараш зренеш паст аст. илтимос хоҳиш кард ки бародароне ки аз ҳамин минтақа ҳастанд ва аз дигар минтақа ҳастанд камеам бошад кӯмак кунед ки ами дар зиндагиш як чи беҳбудӣ шавад. ба мо муроҷиат карданд, ба дигарон муроҷиат карданд, бисёр одамо хай кӯмак накарданд ва имрӯз мо ба ҳамин минтақа омадем ки нохош вохӯрдем ва ба мо қиссаро нақл кард. боз як мисол барои шумо ман боварӣ дорам ки шумо бовар мекунед ин наворро шарт нест ки мо рафта хонаи ӯро ба пуррагӣ наворбардорӣ кунем ва чӣ камбудӣ дорад фарзандаи ӯро ёки худи ӯро наворбардорӣ кунем. Ба ҳамин хотир бародарони азиз, агар ба наворҳои мо боварӣ надошта бошем, ба суханҳои мо боварӣ надошта бошем, номерҳоро ки дар болои экран монда, ин худи ман дар ғарм ки ҳастам, ҳамин модар дар ҳамин даромади ғарм истодагӣ аст бо 4 фарзандаш. ана бовар накунед, шарт нест ки моро бовар кунед. ҳатто ҳамин номерҳое ки мондаам метавонед занг занед, аз ҳамон модар қисса кунед, пурсед ва аниф кунеду баъд кӯмаки худро ба ҳамин модар расонед. Ман боварӣ дорам ки ҷавонмардони ноҳияи рашт шараки ғалм хеле зиёд ҳастанд ва ин модарро албатта дастгирӣ мекунанд. худоя нигаҳбонтон боша бародарони азиз. ҳамин модар дар ҳамин назди бозори марказӣ аст, дар ҳамин ҷо истодагӣ аст. эҳтиром ва хоҳиш мекунам ки ҳамин номерҳода занг занед, ҳамин модарро пайдо мекунед. худо нигаҳбонтон бошад.